нақшаи мобилизатсияи дуюмро доранд ё ин ки не. Дар ин сол вақте ки мобилизатсия сар мешавад, раисҳо маҳкам шид ё ин ки не. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунем. Дар имрӯза видео оиди мобилизатсия дар Федератсияи Русия камтар суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунем. Хоб фаромӯш накунем ки дар ин канал бозии мини саршидаги 1999 дона билет дорад. Нафарҳое ки тамошо кардесен барои дастгирии канал ва дастгирии ма як донаи билет бихарен беҳад миннатдор мешам. Инаи пулое ки дидесен ҳамаш пулои шумоe. Бародарои азиз, нархи чипта ба сумми тоҷикӣ 40 сомонай, ба рубл боша 350 рубл. Номерое ки дар рӯи экран мебинен дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай бо. Сумта мепартой чек тароюй мекундаем WhatsApp ҷошда билетта миёя. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дар Федератсияи Русия нақшаи мобилизатсияи дуюмро доранд ё ин ки не. Бинобар гузоришҳо, ҳукумати Федератсияи Русия барои мустаҳкам кардани сафи нерӯҳои хурд мумкин аст дубора ба мобилизатсия шурӯъ кунад. Яъне ки чандин гузоришҳо аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Русия шидагӣ ҳаст аллакай ки дар назар аст мобилизатсия потоки дуюмаш оғоз шавад. Гуфта шидагӣ нестае ки аз кадом моҳ ё аз кадом рӯз шурӯъ мешавад, вале дар назар астае ки шурӯъ карда шавад. Ва гуфта мешавад ки дар ин бора дар доираи мобилизатсия эҳтимол мешавад ки 300 000 нафарро ба артиш равона кунанд. Яъне ки дар соли гузашта боша таги 400 000 нафар шаҳрванда ба мобилизатсия равон кардаги буданд. Дар ин сол вақте ки мобилизатсия сар мешавад, нақша доранд ки то 300 000 нафар шаҳрванд ба мобилизатсия сафарбар карда шаванд. Мобилизатсия дар Русия бори аввал тирамоҳи соли 2022 оғоз шидагӣ буд ва имсол боша мумкин дар ана ҳамин охирои баҳори соли 2024 потоки дуюмаш оғоз карда шавад. Хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, дар мавзӯи мобилизатсия ҳамин қадар информатсия буд, мо ба маълумоти шумо расонидем. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем, бо диққат гӯш кунед. Як кас нависондаи фақат Москва ё дигар шаҳрҳо ждам рейдай. Айни ҳол дар тамоми территорияҳои Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ рейд ташкил кардагӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед, муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия қарор доред, худованд кунад ки ҳаматона нигаҳбон бошад. Як кас нависондаи ака, агар патент надошта бошӣ, то из патент дошта бошӣ, ягон ҷо официально кор накунӣ, мақсад разнарабо чӣ кор кунӣ, ҳар ҷода патентат аннулировад мешавад. Дар ҳолате ки шумо разнарабочӣ дар ҳар куҷо кору фаъолият мекунед ва трудовой договор ки гирифтагӣ набошен, имконият ҳастае ки патентҳоро аннулировад бикунанд бародаро. Ба ҳамин хотир ман як каса барои шумо чанд рӯзаи тавсия додастам ки трудовой договор тайёр мекунад ва шумо суҳбат кунед қатиш аввал, дидем ки боварш кардем дар ҳақиқат корш 100% дуруст боша, ба метавонем ки шумо трудовой договор аз ҳамон одам бигирен. Номерош дар рӯи экран ҳастае, WhatsApp да бинависонен, бо ҳамин одам маслиҳат кунен ва трудовой договор мекунад Москва ва Московский област. Як кас нависондаи авфи муҳоҷирон кай мешида бошад. Дар мавзӯи авфи муҳоҷирон ягон чи информатсия нест. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон, ман ҳамин саволонда чанд бор гуфтам, ҷавоб надодӣ. Саволи ман ҳамин ки хона рафтанда аз Федератсияи Русия ба сроки мигратсион камера ё ки патент. Сроки мигратсиони картаро нигоҳ мекунед, яъне ки як сол ки ба охир расид, мисол вақте ки мигратсиони картаи работа дошта бошед, ҳамон муҳлата ба назар мегирем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, депортатсия чанд қад баъд дар база меброяд? Аз 40 рӯз то 60 рӯз аз байн бигзара, баъд дар база дани меброяд бародаро. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин аэропортҳо ҳуянд ё ин ки маҳкам? Меган раисора маҳкам кардиян, бисёри нафарҳо ҳамин гуна гап задаистиянд ва мо хостем ки дар ин мавзӯъ як видеои алоҳида кунем ва ҳамаша ба шумо фаҳмонем, раисҳо маҳкам шид ё ин ки не. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ВНЖ дошта бошӣ, кӯдак таваллуд шавад метрискаи русӣ наметиям. Шумо вақте ки видножительство дорен ё ки надошта бошенам, агар мақсад вақте ки фарзанд дар Федератсияи Русия таваллуд мешавад, метрискаи расистӣ дастрас карда мешавад барои фарзанд.
خب тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, мо мавзӯи имрӯзаро ба ҳамин ҷамъ васл мекунем. То наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.